шерои нар дар Хуросонанд. ҳақиқи тоҷикӣ, ҳақиқи тозае ки йигитанд, мардаканд дар Хуросонанд. Як кор кунем мардуми тоҷик. Мана бисёр бачаҳо менависанд дар Москав, дар дигар ҷо чӣ хел кунем. Дар ҳақиқат дил мо дар мекунад, дили ман дар мекунад барои миллатам, барои ҳамватанам, барои мусулмонои тоҷик. ниҳоят ҳамихел ба ғазаб меём, лекин ҳама вақт як ислом як хислати хуб барои мо шумо додага дини ислом сабр. Ҳама вақт сабр кунем бачаҳо. миёни якдигари қили ҳаққурат шабак накунем, ҷанг накунем. Ва посухи ман ҳамин аст бачаҳо, он вақте ки шумо ягон хубӣ кардан наметавонед, ҳаракат не бадӣ накунед ба якдигари. фарқш нест бар зидди мо гап мезананд мисоли гап, ё ки аз тарафи мо гап мезананд, фарқаш нест. он аст ки мо шумо ба якдигар халал нарасонем. айни ҳол ислом ягон гапе нагуфтааст, ислом ягон гапе нагуфтааст ки мо миллати тоҷикро бар